ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштаҷ. дӯстони азиз, дар имзо навор 12 хонаҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем. хонаҳои арзон бо нархҳои дастрас. нархи хонаҳои ҳавлигӣ сар мешавад аз 62 000 сомонӣ бардором ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбеи пойтахт, Айшари Бохтар, Ваҳдат, Рудакӣ ва Ҳисор дигар намуд аз дигар тарафам ҳастанд. ва хонаҳои ҳавлигии арзон бардорем ки ҳамашон баҳри шумо бо нархҳои дастрас ва арзон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира далкорем. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, инам хел сурат маълумотша дар номери WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстони азиз, курса мо гуфтан наметавонем барои курс ки аниқ номаълум астай чандай барои ки дар як рӯз формада бурмодисай узри зиёд курса гуфтан наметавонем. навора сар мекунем то охираш тамошо лайкотона гузорен рафтем. якум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтага аст. поёни корвон да мегӯяд соҳибуш, яъне ки домои нав поёни корвон сари роҳ да мегӯяд, ҳамаи маршрутка ҳамаи самт мегӯяд, яъне дорад. пеши корбадрон домои навдаки дом уже тайёра одамо зиндагӣ доранд. духонага квартираи бадрон дар сеюм мошина қарор дорад 47 квадрати метр, об свеча, яъне ки ҳаст ҷош бар трубош, ванна, туалет ҳамаш алоҳида мегӯяд соҳибшон. дом уже полни худ супоридагия бадрон, яъне ки дар тирезаҳои главни часпондага аст, одамо зиндагӣ доранд. ва ин квартира мо бадрон фақат коробка аст, яъне ки перегородкош мегӯяд кадагия бадрон фақат қум симент буровардагӣ тайёра, фақат мегирен мисол шкатутара сар карда ремонт мекунен, тамом. дастрочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 175 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзонтарам мешавад, яъне муомилаи хубам дорад. қум симент мегӯяд ҳамаш буровардагӣ тайёра, фақат сар мекунед. доми 5 ошинаи навай дар сеюмаш қарор дорад. ҷои подвалдора мегӯяд соҳибшон, пеши мост мегӯяд, яъне мости корво бадон азиз, пости корвон, ҳамин хел маълумота сари роҳи калонда. ҳамаи намуд раҳда мегӯяд, ҳамаи намуд самт мегӯяд, маршрутка ҳастай. терминал мегӯяд, дар пеши ҳамин дом мегӯяд ҳастай терминал, яъне кадом су хутун равен. хоб дом бадон шаҳрномавӣ, яъне ки уже шаҳрномаи чизаш ҳастай, хариди фурӯш, яъне ҳуҷҷатош 100%. дута рақам дорад, ҳар ду рақамошон кор мекунад. имо, WhatsApp, Viber, маърамат дигар маълумотша занг зада гирем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар ГЕС гуфтага аст, дашти Хорзор. аз Душанбе мегӯяд маршруткаи 26-27 мегӯяд меравад пеши бозори Кушониён ва ҳамин Султони Кабирам ҳози ҳамҷа овардага бадрон, яъне як остановка мегӯяд поён бениҳоят ҷои хуб да мегӯяд, дастрошона сум дар кора мегӯяд, беморӣ дорем, арзон мефурӯшанд. қариб 4,5 сотиқ замин аст ки дудар хона кардагӣ тайёра бадрон ки ва ин хона бадрон, яъне ки проекти 2-3 ошина аст, наскани аналитиш рехтага аст, хоҳем дуюм сеюм ошинаша мекунем. об свет пастияне дорад, якта калидор ошхона, баня, кухни, дурмушдаи ранги, сексия бори ошхона, баня, кухни, унитаз, дурунда дорад. ва дар беруша бадрон, яъне ки бо ледни ҳоҷатхона ҳамин хел чизом аст, пеши канал да мегӯяд соҳибшон. хоб хона бадрон ремонт кардагӣ аст, чӣ хеле гуфтам, хона бо пеноблок омода шудааст мегӯяд, канализатсияи шаҳриам дорад, унитаз, термис ва дута қолинои пачка, дута парда, душванер ва дута сандуқ, курпачаҳошам мегӯяд метием, печкаи аловӣ 2800 сомон да мегӯяд харидем, стирални машина, телевизор, дивани детский ва диванои калонам аст, яъне ки спални барои одамони калон, плоский телевизор, кухни гарнитур ва 5 дага дари беларускияи нав мегӯяд, часпондагия мегӯяд ва чоҳи 24 тонага об дорад ки барош болош гараж кардага барои ҷои мошинмонӣ мегӯяд соҳибшон, бениҳоят ҷои хубай. ҳуҷҷатҳои хона 100% бадрон, дастрошни фурӯхтан мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ. бо ҳамира мегӯяд муомила мекунем, беморӣ доранд, дастрошни бадрон бо нархи арзон фурӯхтагана. дар ҳамин хона мегӯяд қариб худамо мегӯяд қариб 280 000 сомонӣ мегӯяд расход кардага, не ки сум дар кора мегӯяд арзон метием. дар номатон оформит карда метием, мегӯяд ҳамин хонара мегӯяд дастрошни сум дар кора 220 000 сомонӣ бардорон, бо арзонтар мекунанд. ина рақамо мегафон шумо кор мекунад, маърамат дигар маълумотҳои пурраша гирем, бо ҳамаи чизаш фурӯхтан мешавад, маърамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ дар Ленский район гуфтага аст, ҷамоати чорякорон пеши балниса мегӯяд соҳибшон. ноҳияи Рудакӣ ҷамоати чорякорон пеши балнисада қарор дорад.
2.5 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ба дрон, якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. Калидори дароза мегад, дута ванна, аловхона, ҳезумхона, кухнӣ ҳамаш мегад дар дуруни хона, пеши балниса, магазини калон, мактаб мегад ҳамаш дар наздикӣ. даруни хонаҳо баъдро ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, обсӯд аст, канализатсия ва дӯстони азиз чамдар лаби роҳ даҳ ҳама чизҳои лозимӣ дар наздикӣ. гирди хона маҳкам, ҳамаш 100% медори зиндагӣ мекунӣ. дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи $35,000. бо арзонтар карда мега соҳибшон ҳуҷҷатҳои хона 100% дар тирезаҳои нав часпондагӣ даруни хонаҳо ремонт кардагӣ аст ба дрон рӯи ҳавли бетон. ина рақамҳо мегафоншон аст кор мекунад 100%. аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурра ва аниқташа мегирем. бо арзон карда савдо карда метиҳем мега соҳибшон. марҳамат тамос гирен. шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан агар ҳамихе дошта бошен, сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависа рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкотон нагузорем ва навора подписаш кунем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, инашам аста аз территорияи рӯдакӣ аста ки дар Ленинский район кирпични гуфтагӣ аст бадро пеши мактаби 4 ай канал мега боло. ноҳияи рӯдакӣ Ленинский район кирпични дай ва пеши мактаби 4 мегад ай канал мегад боло. ҳамагӣ 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра бадро назди ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. ванна кухнӣ мегад дар дуруни хона аст. дар тирезаҳои пачка часпондагӣ аст. шкатур монтаж кардагӣ аст бадро хона пад абой тайёра. фақат ами як рангу бор мекунем медори зиндагӣ мекунем. хона арзон мегад мефурӯшем бо нархи $120,000 сомонӣ бадрон. бо арзонтарам мешавад ва тариқи кредитам мешавад, яъне ки қарз метиҳанд ё ки мошинам бошад мегад алишам мешавад. ягон мошина бошад болоиш мегад пулам тиҳанд, ҳамехе вариантам ҳастай. боз ранги ҳамин хона мегад ядатага ҳаста мегад ваёш ремонт тайёр карда ваяша мегад ҳамехе фурӯхта мешавад. кадом метавонем мехарем бо дигар намуд вариантҳои хонаҳам доранд. ин ҳамин рақамҳо имо басаб дорад ва рақамҳошонам кор мекунад. дигар маълумотҳои пурраша занг зандагаем. тариқи кредит арзонам мешавад ва алишам мешавад. марҳамат дастирошна занг занем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст баъдуни азиз. қарор дорад дар шаҳри бохтар дар тарафҳои бохтариён гуфтагӣ аст бадрон. ин тарафҳои савхози файзалӣ 2 гуфтагӣ аст бадрон. савхози файзалӣ 2 нарафта қариби бозори нихӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. аз бозори нихӣ мегад 1-3 километр болотар ҷои созда мегад наздик ба шаҳр. ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ бадрон ки 4 дар хона яъне 3 дар хонаш хонаи мештанӣ ва якташ мега хона меҳмонхонаи калона мега соҳибшон. ошхона, баня, кухнӣ, дегдонхона ҳамихе чизам дорад. гирдиш хона маҳкам ва даруни хонаҳо мегад ремонт кардагӣ мегад 100%. дастрош мегад мефурӯшем бо нархи $240,000 сомонӣ бадрон. бо арзонтар ҳам мешавад ё ки ягон квартира мега аз территорияи шаҳри бохтар бошад мега алишам мекунем. $240,000 сомонӣ аст бо арзонтар мешавад. хай рақамҳошон аст. дигар маълумотша занг зада гирем. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон. қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтагӣ аст соҳибшон. кӯчаи ҷомӣ 22 гуфтагӣ аст соҳиббош. шаҳри душанбе райони сино кӯчаи ҷомӣ 22. якхонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад. 31 квадрати метр бо обсӯи таъмин аст. ошхона баня кухнӣ термис дорад. дар наздикии дом мегад мактаб кӯдакистон ҳамагӣ мегад 50 метр роҳ аст. таъмири хона мегад ремонтш мегад беҳтарина мегад обсӯичам аст. хона мегад ҳамаи шартҳои зиндагӣ медори зиндагӣ мекунӣ. нархи ҳамин квартира мегад $258,000 сомонӣ аст бадрон. бо арзонтарам карда мешавад мегад соҳибшон. шаҳри душанбе райони сино кӯчаи ҷомӣ 22. ина рақамҳои тисяшон аст кор мекунад. кадоми шумо агар харидор бошен дигар маълумотша гирен. лайкотон нагузорем фаромӯш накунем ва навора подписаш кунем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи 5 гуфтагӣ аст соҳибшон. суроғаи аниқаш ноҳияи 5 ҷамъияти деҳои намуна гуфтагӣ аст. пемка пеши мости глауни мегад соҳибшон ки пеши пости глауни амихел соҳибшон нависан лаби роҳи калонда. хоб ҳамагӣ 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ бадро ки якта калидор кухнӣ ошхона дар дуруншта бадро яъне ки дуруншта ҳам ошхонаш дуруншта қатӣ ванаш қатӣ. хона бадрон коробка аст. хона сохтнош нопуране ки дастрош мегад пул далкора мефурӯшад. глауни
об мега дорад, яъне ки дар ҳамин ноҳияи 5 бисёр ҷойда яъне камтар обуш проблем, яъне ки якам мега ки дар инҷа мега об ҳастае. нархи хона мега 62 000 сомонӣ астае, бо арзон мешавад. рақамошон мегафон марамат занг занед. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ астае баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага астае, мардон кӯчаи П Сулаймонӣ гуфтага астае. соҳибшона хеле маълумот навистиянд. шаҳри Душанбе райони Сино мардон кӯчаи П Сулаймонӣ. Якхонага квартира астае ки дар сеи мошина қарор дорад. 34 квадрати метрае, бо обсвет таъмин астае, ошхона, баня, кухни, холодильник, термис, шифонер, кондитсионер, яъне ки ҳама чишкати мегад мефурӯшем. яъне маълумотҳои бештарша мега тариқи телефон. медарои зиндагӣ мекунем мега фақат соҳибшо бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзонам мешавад. ягон духонага ам боша мега алиш мекунем, яъне ки духонага аз территорияи Душанбе ба якхонага алиш мекунем мега болоиш дам мега маслиҳат мекунем. хона яъне ки дар дурнуш холодильник, термис, шифонер, кондитсионер ҳамин хел чизо дорад. ина рақамошо вавилон аста кор мекунад. дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотои пурраша бардорон занг зада гирем. шумо дар маҳалли квартираҳо, хонаҳо, мошинҳо боша роӣ кунед, мо реклама фурӯшда мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтага астае бадрон, яъне корвон мегад, поёни корвон обтои пушти обтои да мега соҳибшона ки даврӯзаи обтоира мега пушто шуда. ҳамагӣ 2 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагии тайёрае ки якта калидор ошхона, баня, кухни дора бадрон ҳамин хел соҳибшон навистиянд. райони Фирдавсӣ 2 пеши корвон, пеши даврӯзаи обтоиша мега бениҳоят ҷои хуб да мега соҳибшон. кухни, ҳоҷатхона, ванна отдельни астае ва канализатсияи шаҳрӣ ҳам дорад. об соатча мегад пастияни астае, техпаспорт дорад мега, ремонтош люкса мегад, ҳамаи лавозимотои мисол даркорӣ мега ҳастае. стирали машина, холодильник, кондитсионер ҳамеша мегад қатиш ҳамаша метия мега соҳибшон. гирди хона маҳкам даврӯза даруношон ремонт дорад. хоб нархи хона мега бадрон 360 000 сомонӣ астае, бо арзонтар кардан метия мега соҳибшон дастрошини сум дар курае. бо ҳамаи чизи чораш бо арзон мешавад. рақамошо дар поёни видео марамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ астае бадрон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат гуфтага астае бадрон, дар пеши бозорчаи Гулистон мегад, кӯчаи Салимзода. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон, кӯчаи Салимзода. доми навай бадрон ки домне ки коробкае. якхонага квартира астае ки дар якум мошина қарор дорад. 41 квадрати метр бадрон. хоҳен духонага кунед, мехоҳен мисол нахоҳен намекунем. яъне обсвет дорад, дар тирезаҳои главни часпондага астае. фақат ҳамин мисол ремонти хонаро худатон мекунед ба чини дилтоне ки ба ҳам хотир мегад арзон карда мефурӯшем. нархи квартира мега 170 таа бадрон, бо арзонтар мешавад мега пеши бозорча ҳамаи чизои лозим мега дар пеши дом ҳастае. 170 000 сомонӣ мега бо арзонтар мешавад мега. кадоме ки харидора мега занг зана дигар маълумотоша ба шумо мефаҳмонанд ва савдо ҳам мекунанд. хоҳиш дорем ки лайкотона гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем, ҳамин силкаша подлисаш кунем. квартираи фурӯшии навбатии бадрон ҳаста аз территорияи Душанбе астае ки пойтахт дар политехникум гуфтага астае соҳибшон. шаҳри Душанбе дар политехникум. духонага квартира бадрон ки дар 4 ошина қарор дорад. 40 квадрати метрае. доми 4 ошинаи бадрон дар 4 қарор дорад. 40 квадрати метр. бо свет таъмин астае, ошхона, баня, кухни, термис. ин ҳамҷа бо дар сурат ҳамаша худашон навистаги тайёрае ки кадомаш меҳмонхона, кадомаш калидора, кадомаш чи астае, ҳамаша навистагӣ ҳастанд. ремонти хона хубай барои зиндагӣ кардан бадрон мешавад. медарои зиндагӣ мекунӣ. обсвечам пастияни астае. нархи квартира мега 250 000 сомонӣ астае, бо арзонтара мешавад. духонага бадрон дар шаҳри Душанбе дар политехникум. 250 бо савдо карда метиян. рақамошон астае кор мекунад. маълумотои пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамо гирен. шумо дам агарам хали реклама боша роӣ кунед фурӯш дам мегузорем, ё ки хонахар бошен дар комментар нависед ки чӣ хел хона, замин, квартира ба шумо дар курае. мо ҳам гуфтагӯи шуморо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ астае баъдрон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа гуфтага астае соҳибшон, дар кривои рӯпарӯи литсеи туркӣ. шаҳри Бохта, Қурғонтепа, рӯпарӯи литсеи туркӣ, яъне кривои дамеша бадрон соҳибаш. ҳамин хел гуфтааст. духонага квартира бадрон дар 5 мошина қарор дорад. 50 квадрати метрае. бо обсвет таъмин астае, ошхона, баня, кухни, термис дорад. дом мегад 6 этаж астае. дар
панҷумашда қарор дорад. Доми 6 этажа дар панҷумаш қарор дорад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъминаи лаби роҳ дорад. Мегӯяд пеши литсей, мактаб, бозор, вокзал ҳамин чизо наздик аст. Мегӯяд соҳиб шуд ремонтҳои беҳтарин, яъне ки ванна панна мисол ҳоҷатхонааш ҳамаш отделни ҳаста. нархи квартира мегӯяд 235 000 сомонӣ аст. бо арзонтар мешавад, мегӯяд дастсрочна сум дар кура. бо ҳамира мегӯяд муомила када метием. пеши литсей турки бадрон, яъне маркази шаҳрда дохил мешавад, ҷои хубае. ина рақамҳо мегафҳомшон аст. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед, занг зада маълумоти пурра ва 100%-ашам гирин. шумо дам агар ҳам хали квартираи фурӯшӣ, хонаи замин ёки замини холӣ, мошина, ягон техника, говмола, ягон оҳана, ягон аппарата, чизе ки набошад, сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаша нависта дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дӯстон аз ин буд 12 хонае ки пешкаштон кардем, яъне ки лайкотон нагузоред, навора подписат кунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозидид.